бахшида ба оғози соли нави таҳсил дар ноҳияи шаҳри нав ҳамоиши омӯзгорон ва кормандони соҳаи маориф доир гардид. Ба ин муносибат дар саҳни бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия намоиши дастовардҳои хонандагону омӯзгорон ва муассисаҳои томактабӣ ки давоми соли таҳсили 2024-2025 ба даст овардаанд пешниҳоди ҳозирин гардонида шуд. дар кори машварат намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, вазорати маориф ва илм, инчунин омӯзгорону мураббиён иштирок намуданд. баромадкунандагон роҷеъ ба дастоварду музаффариятҳои соҳаи маорифи ноҳия дар соли хониши сипарӣ гардида маъруза намуда нақшаву вазифаҳоро дар соли нави таҳсил манзури иштирокдорон карданд. зимнан қайд карда шуд ки ҳоло дар муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва марказҳои инкишофи кӯдак дар ноҳия дар умум 2624 нафар кӯдакон ба таълиму тарбия ҷалб шуданд ки иҷрои нақшаи фарогирӣ 21,8% кӯдакони синни томактабиро ташкил медиҳад. ҷиҳати баланд бардоштани сатҳи касбии кормандони соҳаи маориф 262 омӯзгор аз курсҳои бозомӯзӣ ва такмили ихтисос гузаштанд ва ин раванд ҳамоно идома дорад. маврид ба зикр аст ки шурӯъ аз имсол дар ҳамаи муассисаҳои таълимии мамлакат низоми нави баҳогузории даххола ҷорӣ карда шудааст, зеро тавассути он сатҳи воқеии дониши хонандагон муайян ва фазои таҳсил ба меъёрҳои байналмилалӣ мутобиқ гардонида мешавад. ҳоло дар ноҳия роҷеъ ба ин масъала семинарҳои омӯзишӣ доир гардида истоданд ки дар рафти он фаҳмиши дурусти омӯзгорону хонандагон нисбати ин низоми баҳогузории нав тақвият дода мешавад. ҳамзамон барои сифатан беҳтар намудани раванди таълим 14 номгӯи китобҳои дарсӣ ба миқдори 9400 адад ворид шуда ба муассисаҳои таълимӣ дастрас гардиданд. барои идомаи таҳсил 913 нафар хатмкунандагон аз қайди маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон гузаштанд ки 81% шумораи умумии хатмкунандагони ноҳияро ташкил медиҳад. дастовардҳои хонандагону омӯзгорон аз озмуну олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ нисбати солҳои қаблӣ бештар гардидааст ки аз пешрафти соҳаи маорифи ноҳия дарак медиҳад. фароҳам овардани шароити мусоид ва мувофиқ гардонидани раванди таълим ба талаботи замони имрӯза дар мадди назари ҳукумати мамлакат қарор дорад. ҳоло дар ноҳия сохтмони 24 синфхонаи иловагӣ дар назди 2 муассисаи таълимӣ ва 3 муассисаи томактабӣ барои 200 кӯдак ҷараён дошта дар муҳлатҳои муайян гардида ба истифода дода мешавад. дар идомаи ҳамоиш музокирачиён роҷеъ ба масъалаҳои мавҷудаи соҳа, дастовардҳо ва рушди маорифи ноҳия суханронӣ намуданд. сипас як қатор омӯзгорону собиқадорони хизматнишондода барои фаъолияти пурсамари меҳнатӣ дар рушду инкишофи соҳаи маориф, иштироки фаъолона дар чорабиниҳои сиёсиву фарҳангӣ ва саҳми муносиб гузоштан дар таълиму тарбияи насли наврас бо нишони аълочии маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон сипоснома ва тӯҳфаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия қадрдонӣ карда шуданд.